духтаро инами яктай ҳами шумо да 200 миллиграммай неким 2 моҳ мебаратун. инами қаш мебинед 2 моҳ мебара, барое ки ира полни намерезӣ. ира чен як зубное данушӯи чӣ хеле гуфтем истифода мебарӣ, беҳад мӯи нами сари часпидагира меги ки шуна кадай ва набромадай. бушта гап нест. чӣ хеле гуфтам, 1 ҳафта 2 ҳафта бовар кунед молтай сарат би бубкаш ҳашт мерава. беҳад бӯи хушрӯ дора. балзам для волос аҷоибодаи компанияи Ирсак. мегзарем ба массажни крем. массажни кремам духтаро беҳад чизи хубе ки барои нами почаву дасти дарман, яъне ки воспаление, варикоз, инами шавҳаром ай кор мебиям сар мерам бегаҳ меям ба поча чихтан, инами почаи огирифтагӣ, почае ки инами ҳама вақт дард мекунад, месӯзад, инамира 2 шав 1 шав 2 шав шуда бишак я ҳаёт раҳматат мегӯяд, бегаи дар медрояд, аввал пули массажи кремитра метиҳав раҳматат мегӯяд. бовар кунед духтаро. чизеро ки ман худам истифода бурдам ҳамонро мегӯям, бениҳоят массажни креми компанияи Ирсак беҳтаринай. аҳем массажни крем яке барои гурдадард, яке барои нами шиками врамдохтагие ки мисол рудоайдрон воспален доранд, ҳамира истифода мебарем. меша ки нами шиками при воздухи нами бигем при воспалении шоха як намун мулоиме мекунад ки ира ба даҳан гуфта намешавад. то ҳамира харидор накунед, истифода набарен, ба даҳани ман шумо бовар намекунед, ба хотире ки компанияҳо пурранд, фикр мекунед ки ҳамаи ҳамо ҳамиянд, лекин не духтаро. компанияи Ирсак миллион фарқият дорад дигар компанияҳо. ман ягон компанияро пас намезанам, чизе ки ҳаст ҳақиқата мегӯям, барое ки ман дар ҳамаи компанияҳо кор кардагиам. ин хеле ки дар бораи маҳсулотҳои компанияи Ирсак гап мезанам, ман дар ягон маҳсулоти дигар компанияҳо гап задагӣ нестам. лекин